Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубаи саломатиётон хубаи настренотон созай. Имрӯз бекортар шудем барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем бардро. Дар ин видео хонаҳои заминӣ мешава, квартираҳои арзон мешава. Ба фикрам бардро хай хато накунем, мумкин заминам боша. Хай хулоса бардро видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунен. Аз ки ҷое ки хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен. Агар ман арзонтар ёфтам барои шуморо реклама мекунам. ва бардро касе ки хонаҳай мошина чизе ки барои фурӯш дорен метавонен ки дар инами рақамҳои десен дар имо ватсап шурӯъ кунен. мо дар видеои оянда насиб иншоалло пешкаши харидоро мекунем. ва бардро амоя доналай ки бепала биҷиқен. касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен ҳатман подписатсия кунен. мерем ака. бардорои ҷон 1000 рубли русӣ баробаре ба 149 сомонӣ ва 78 дирам. бардорои ҷон ака мегзарем ба якум эълони имрӯза. бо диққат хишракак мара гӯш кунен, фасон гӯш кунен. бардоро ҳами 10 минута иншоалло ягон чи мехарен дар ҳами видео. бо диққат хишу гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, тарафи нихӣ, маҳаллаи сарчашма. 4 сотиқ заминда дар хона қатъи кайлдораш кардагиай. ремонтиш миёнаи бардро овусвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%. кухни, кладовка, аловхона, баня, ҳоҷатхона, ҳезмхона дора. гирди хона бардро маҳкамай. нархша 285 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. 1 миллион 900 000 рубл мешидаи бардро 25 000 доллар. харидоро занг бизанед. дӯстони азизам мегзарем ба дуюм эълони имрӯза бо як хонаи фасони дига. нархгарени арзонене ки бардро хушу гӯш кунен. ҷои зур дайба. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон, поёни химзавод. 8 сотиқ заминда 3 дархона кардагиай. ҳамом дар дрыншай. ремонт дора, овсвет ҳаст. ана 10 бахш бардро 100 метр дуртар да каналам ҳастай. мақсад ҳам овсвет дора, ҳам 100 метр дуртар каналам бидай. ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, ҳавлиш да ришқа коридагиянд. мақсад касе ҳами хонаро бихара, ҳами ришқош падарка. нарша бардро ва хоҳарои азиз 150 000 сомонӣ мега. 1 миллион рубл мешидай 13 200 доллар. харидорои на номерои телефонош ҳаст. чӣ гап, имо, ватсап ҳама чира дора. занг бизанен, срочно хонаи бепала бихарен. дӯстони азиз мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. бо диққат хушу гӯш кунен бардро. касе ки ай ваҳдатен хушу гӯш кунен. як бародар да срочно 3 сотиқ замин дар корай ай шаҳри ваҳдат, тарафи нефтияник боша ё тезгари боло боша ё поён фарқ надора. илтимос бардро касе ки дорен гуфтагиай, касе ки мисол замин мефурӯшен ай шаҳри ваҳдат, пулум нахтай срочни мехарам гуфтагиай. дӯстони азиз, бо як бор дигаам такрорам шава бардро. ана мақсад касе ки замин дорен ай шаҳри ваҳдат, тарафи нефтияник ё тезгари боло ё поён фарқ надора. ҳамин бародар 3 сотиқ замин ё мумкин мисол 4 сотиқай ё 2 сотиқай мехарада, хулоса замин мехара. ина номерои телефонош, занг бизанен, маслиҳат кунен. дӯстони азизам, монда набошен. дар ин видео квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай. бароям бо диққат хишу то охиша тамошо кунем бардро. дӯстони азиз, срочно хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, тарафи нефтияникш бидай. айраи калон 1 километр дуртар. 6 сотиқ заминда дархона қатъи кайлдораш кардагиай. ремонтиш миёна свет дора бардро, овуш насос қатъи бидай. ҳуҷҷатош 100%. ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона, тандир доштай. дарахтои мевадиҳанда ҳам дора бардро. чӣ хеле да сурат десен. нархша 145 000 сомонӣ мега. арзон мешава бардро. ё ба квартира дар шаҳри душанбе боша, болоиш ҳамин бародар сум медодай. харидоро занг бизанен ё алиш кунен ба квартира дар шаҳри душанбе. ҳамин бародар чӣ хеле гуфтам болои сум мета.
дӯстони азизам мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бардорои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон қишлоқи кӯлобод 5 сотиқ заминда 3 дархона кардагиай. ремонти коробкаи ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, 15 та дона мисол тахтаи 50 6 метра дорад. касе ки ҳамин хонаро бихара падарка нархша 85 000 сомонӣ мега. бардоро срочно ҳамин соҳиби хона да бори дигарам такрорам шава сум дар кора бардоро арзон мешава бо мега ё нисфи пулшам бита нисфша бад бита мешава гуфтагиай хай 85 000 сомон 567 000 рубл 7500 доллар мешава. касе харидорем бардоро мисол занг бизане ними пулшам битем нимша бадам битем мешидай. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри норак кӯчаи хуршедобод. 12 сотиқ заминда 4 дархона қати кайлдориш кардагиай. кухни дора ди хонаш бардоро ремонти ҳозира доштай ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, дарахтои хуб дора гуфтагиай, дарахтои мевадиҳандаам мумкин бардоро дошта боша. нархша 380 000 сомонӣ мега. касе харидорен арзон мешава. марҳамат бардоро номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг бизанен, имо ватсап дора. русиву доллараш бардоро бо дар бари экран навистагиём. дӯстони азизам монда набошен, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ҳамин донала ки беплаmayotон набурорен, касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунен, бардоро подписатсия кунен ва имконият бошад чихеле гуфтум лайкам биҷиқен. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри норак. якхонага дар 4 этаж қарор дорад. хоб квадратш навистагӣ нест хай дӯстони азиз, хай занг бизанен мепурсен. домои пешинаи хона ремонт доштай срочни мефурӯшем мега, мумкин бардоро срочни хай пулшон дар кор будай. нархша 160 000 сомонӣ мега. якхонага дар шаҳри норакай 1 67 000 рубл мешидай, 14 100 доллар. харидоро занг бизанед. видеои пешинаро аҳамият додам. бисёри бардоро нависаданд ки шаҳри кӯлобам ягон квартираи арзонтар бимонем. бардоро ина квартираи фасон ана чихшу гӯшкен ами квартираро бардоро духонагай нарх созай. хоб квартираи фиши бардоро қарор дорад дар шаҳри кӯлоб. духонага дар 3 этаж қарор дорад, 39 квадратный метр, райони Шоҳин. соҳиби квартира мега ки ана баъзе чизҳоша бардоро мисол вақте ҳамин хонаро мефурӯхтиян баъзе чизҳоша мемондиян, намегирифтиян. фақат харидорои аниқ занг бизанен гуфтагиай бардоро нархша 190 000 сомонӣ мега. духонага дар шаҳри кӯлоб. русиву доллараш бардоро дар бари экран навистагиём. касе харидори аниқен ба занг бизанен гуфтагиай. бардорои азизам мегзарем ба 9 эълони имрӯза бо як квартираи арзони дига. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регарай, касе намедона. дихонага дар 9 этаж қарор дорад, 54 квадратный метрай. домои пешина гуфтагиай бардоро хонара нав ремонт кардагием. нови ремонт навистагиай. срочни бардоро пулшон дар корай, срочни навистагиян. нархша 180 000 сомонӣ мега. духонага дар шаҳри Турсунзода 180 000 сомон, 1 200 000 рубл мешидай, 15 800 доллар. харидоро занг бизанед. дӯстони азизам мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи вахш бардоро аи тарафҳо камтарак мешава, мисол камтарак модароӣ мекунанд квартира меки акмайна арзонтар барои ҳам мухлисои хидм мисолията ёфтам. хушу гӯш кунед. квартира фиши бардоро қарор дорад дар ноҳияи вахш. духонага дар 2 этаж қарор дорад, 49 квадратный метрай. домои пешинаи хонаро нав ремонт кардагӣ будиянд. соҳиби квартира мега ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад, ба ҳама чизи чораш мефурӯшем. нархша 160 000 сомон, арзон алиш мешидай. духонагай занг бизанед. хоб дӯстони азиз монда набошем, бо як бор дигаву мегзарем ба як квартираи навбатӣ. неки як ҷошда бардоро як гапи зур гуфтагӣ, ҳамун гап шумода интерес нишид, хушу гӯш кунед, ҳамун гап ман мегум шумода.
хуб квартираи қарор дорад дар ноҳияи Фархор духонага дар 3 этаж қарор дорад 60 квадратни метрае. Домои пешинаи хона ремонт дорад. соҳиби квартира мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ дар назди варзишгоҳ маркази ноҳияи Фархор ҷойгир будааст. доми 4 ошиёна ин хона дар 3 этаж қарор дорад. касе ҷиддӣ харидор боша мебели қолинҳош падарка ана мигапш бардуру зур будаине ки ҳамин харидор бошен ҳам чизош падарка 130 000 сомон духонага дар ноҳияи Фархор занг бизанед. дӯстони азиз, комментариҳои пешинаро аҳамият додум. баъд гуфтанд ки ай шаҳри Душанбе ҳам квартира бисёртар монем. бардурои на як квартираи арзонака мисол мо ба қаб кардем. хушрӯ гӯш кунед. квартира фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, якхонага дар 1 этаж қарор дорад 30 квадратни метрай, райони Фирдавсӣ. дом бардоаҷону навастройкаи хона ремонт доштае. соҳиби квартира мегӯяд ки пушти даҳам дарвозаи корвон мақсад бозор қариб будай чизе дар кора мерай мехарӣ бо мисол квартира дамиё ёнбош мекунӣ наздики бозори корвон шаҳри Душанбе якхонага нархиш 170 000 сомон мешавад. русию доллараш дар бар экран навистагиам бардоаҷону харидоро занг бизанед. бардорои азиз, ин буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. ана овозо гирифтагӣ буд хай бардро ана чӣ хел бугум овозо барои чӣ гирифтага ки ма шумода бугум касе мухлиси ма инакам вода дахил доре бардро ана компоти хиники очагия ку мисол банкада тайёр мешавад хеле компота задем бовар ки хай хинак қиртиқода залал кадай хай имрӯз ҳаракат кардем ки ана мақсад чӣ хел бугум ами қиртиқи гирифтагӣ овозои гирифтагӣ қатӣ барои шуморо монтаж кардем. хай монтажам накунӣ намешавад ки мисол хона рӯй кардаган ана квартира рӯй кардаган хай бардро баъд занг мезананд ба мега видео чӣ шида ка хай видео ина тайёр шид мисол овозои гирифтагӣ қатӣ хай мақсад бардро хулоса тайёрш кардем да ана аз куҷое ки хона замин квартира намондам дар комментария бинависед. ман арзонтар ёфтам барои шуморо реклама мекунам бардро мисол ман дар арзонтар рӯй кардан хай ман барои шуморо реклама мекунам ва ана бардро то охирша тамошо карда бошем видеоро ҳамун комментарияда рақами 5 бинависед мисли ҳар вақта ҳам 5 нависед ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чахчах кардена ҳамин овозои гирифтагӣ мара хай тамошо карден. раҳмат барои дастгиритон бардро гапаи сӯси зиёд намекунем то видеои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хай бардро дунё ҳамияй як рӯз мебинӣ касал як рӯз мебинӣ беморӣ як рӯз ҳасти як рӯз нести ҳам хелайда худоро шукр мегема фақат ба пеш. раҳмат.